салом алейкум духтаро, рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. имрӯзам бо берун баромадем. имрӯзам хостем ки равем далчи чизое ки набудагиро харем. мо як партия харидем, бурда онҷа ҷуда монде. ҳама чизоно мо гирифтем. Акнун ҳозир духтур рафтестем, бояд записи духтур дакунем. Духтур даки запис кардем, баъд медасмотр ҳар як духтурая мегузаронем, баъд анализош мемонад. Тамом басаҷонамо ман хариб тамом кардам. Барои садик мо уже туғри кардагием, қабул кардагием. Бояд август, охирои август ё сентябр мо садик занг занему равем хаякуда бода садик монан гуфта. ҳамая фақат анализош мондагия, хирург мондагия, тамом дигар чизоша гузаштем. ана мехел духтаро, имрӯзи мо ба фикрам дар роҳ мегузарад. духтаро, аллакай омадем ай магазин. ма ҳамин қадар чи гирифтем. Ба шумо имрӯз чизои хардаги ман нишон медиҳам. Якта ана мехел туфли гирифтам, бо якта дигар кроссовкишон гирифтам. Ма постоянно як хела мегирам. Кӯдакои ман дугоники нестану. Баъзеҳо мегӯянд ки чӣ ба кӯдакотонда як хел фақат мехарем. Ҳамин майдакишон одат кардагием. Фақат як хел мепӯшонам. Уже рости одатамон ҳамин хели штагиай. Фақат ҳамин спортивни ваишона, одеждошона дигар гирифтам, барои ки духтари калонем нахостанд ҳамин хел тиёмнасини гиранд. Ини гирифтаги вай камтара кабуту розви дорад, розви яки нағз мебинад. Барои ҳамин вай интихоб кардам. Нархи ин бошад 900 рубл. Як ҷои дигар рафтем, аз ҳамин копия ҳамин 1800, 1500 ҳамин хел магазинода ҳастайда. Инҷа бошад ҳамин хел магазини мо арзон буд. Гуфтам ки бе ҳам сифаташ хушрӯ, ҳам арзон мешад барои ҳамин физкултурашон. Ин бошад ай духтари калонем. Инам бошад нархаш 900 рубл. Ино дувойка бруко ҳамин хел спортивка доранд. Фақат як футболкаи сафед мондагиай, футболкаи сафед мегирам, баъд тамом. ирӯзашта ҳамин қадар чиз гирифтам. имрӯз ба шумо ҳамин қадар чиз нишон медиҳам. Баъд дигар формаошам гирифтам. Як рӯз хушякак ҳар якташа ба шумо нишон медиҳам духтаро. баъзе одамода интересни ҳамин хел детски либосако. Ман ба рости интересни ягон кас ҳамин хел либосаки кӯдакак нишон диҳад. Ман ҳавасам мебиёд тамошо мекунам. умедвор ҳастам ки ба шумо писанд меояд дӯстонам. ташаккури зиёд барои диққататон ва барои дастгириятон ки моро дастгирӣ мекунед ва моро танҳо намегузоред. аз ҳаматон миннатдорам духтаро. имрӯза хариди мо ҳамин қадар буд. духтаро хушам дод. барои кӯдакоро ҳамин хел себқандак тайёр кардам. бинен чӣ хел хушрӯштаги себчиҳои майдаҳат буд. ман гуфтам ки биё ман барои кӯдакоим хел себқандак тайёр кунам. ки кӯдако ки хӯрдан хурсанд мешаванд. бо ини хел камтар дига леденец кардам. кӯдаком нағз мекунам. шомера леденец гуфта чӯбчиҳои калон надоштам. ман ҳамин хел вай зубачиска кати кардам. бинен ина коври куда мондам вообще начаспидам. хуш яка гирифтам. рости беҳад хушрӯ омадагия. якчанда кардаги будам. кӯдако хӯрдан ҳамин хаш монд. инаш бошад охиронгиш охиронгиш буд. нарасид набинен нимколак шуд. хай намина ҳамин хел беҳад хушрӯ омадан. намин просто вақте ки да чӣ мондем ша коврикда хеле рехтан инҷоша бинен хел гирдак ранги мегӯяд ки тарелка дора. таги ҳаминада тарелка дора. тароинаш ришта инҷа мондай. хай ҳозир риштаоша мегирем. хай нам қандакай хӯранам ҳичко намекунам. вақти рехтан ҳамин хел дароз шуда ришта шуд. хостам ки имрӯз ош кунам. ва ин касури ки ман аз фабрик харидаги буда. дар ҳамин мехоҳам ки ош кунам ва ба шумо нишон диҳам ки чӣ хел меомада бошад. ман кам тарак ҳамин хел ба дили худам оши як ба як гуфта истодам ош мекунам. ман гӯшташам ҳамин хел майдача майда кардам. хая ки оши як ба як хушрӯ мебиёд. ман сабзия майда кардам, пиёзам ҳам майда кардам. ана ҳамин хел размер гирифтам сабзия. ман постоянно як размер мегирам. аку шурӯъ мекунем барои омода кардани ош. ҳамроҳи мо бошед дӯстонам. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله فازت بقلبي خير المرسلين
في العلم فاقت علم كل العالمين، خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه، فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه. Imroz ba birinchi surx oshni kuni man Shag'ara Maktabdan birinchi biyorum va yo birinchi surx olatagan. O'zingizman mesham ya sechor bor mesham bad beandozam. Ana men xil birinchi xil birinchi surx shoyat bayin osh behat xush bioya. Manam yakun bor mekunam ba birinchi surx. ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا الحالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا الحالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله، يا خاتم الأنبياء يا سيد المرسلين. يا مصطفى مصطفى يا نوراني نور الله، يا خاتم الأنبياء يا سيد فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر، وظننت أنا أني بذلك حزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا الحالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا،